Dame un grr. ¿Un qué? Марам бояд ҷиддо шавам зиндагӣ кунам. Так блогер мешавам. Занак, ма ту да гӯшпоро чалаи кило харидам. Ту чико кардасӣ занак? Духта, ту чико кардасӣ? Ман ҷиддо Ту мешавам. барои чӣ ҷиддо мешавӣ? Ту хурданӣ дорӣ? О. пӯшиданӣ дорӣ? Унам мошинит харид ба таидом. Ту да чӣ намераса ҷиддо мешавӣ? Ман дина рафтам салон 3 сантиметри мӯй сарма калта кардам, ту намедонӣ. Хай ма аги ҷо медонам 3 сантиметри мӯи сарта бирида. Ту чӣ ба ҷиддо мешавӣ? Ҳама чӣ дорӣ? Ман духтароя дидам дар интернет блогер шудеся свободна зиндагӣ дорам. Манам свободна Ту зиндагӣ. ба медиа блогерон аша хор мешавӣ духта. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Расидем духтарак? Майлиш хоб. 50 сомон. Толша? О, 50 мишин духтарак. И хуб ба худ хуб. Не, я 50 сомон. Хуш омадед духтарак. Я чанд сумма? 20 сом. 20 сум? Dizi çiğitir. Zindagi bevardan qiyin bude. Звезда, блогер, интернет. Хамаga дидам. Халимана ташбамаза. рафта айшун бахшиш мепурсам. Аниқ мара қабул мекунам. Кияи? И кия? Озиям безанак. Ҳа, чо кард блогер? Ҳама чира партофтӣ рафтӣ гуфтӣ блогер мешавам, блогер нашидӣ ба? Ман бахшидум то на. Ту гуноҳа кади бу ту мара бахшидасӣ? Ту мара набахша ки. Ту бира ягон гифт сарф мефаҳмидӣ? Биро айҷа, биро. Ягон занак чоймон озим миём, ягон гифт сарф ки сум кор. Un grr. ¿Un qué?